ҷомадонҳои пур аз бор донишҷӯёне дар ҷустуҷӯи мусофирбар мардуми комилан ниқобпӯш саҳнаи имрӯзаи терминали мусофиркашонӣ ба самти вилояти Суғд аст. пас аз эълони таътили қабл аз вақт садҳо донишҷӯ аз минтақаҳои кишвар шитобкорона роҳ ба сӯи зодгоҳ ва наздикон гирифтаанд. муддати 2 рӯз мешавад ки анбӯҳи мусофирон дар терминал хело бисёр шудааст. аз ҳамин сабаб воситаҳои нақлиёти дар терминал фаъолияткунанда кам ҳамаш ба самти вилояти Суғд кирада кам ҳаст. аксари мусофирони терминал ки донишҷӯ ҳастанд аз он шикоят доранд ки ронандаҳо бо суистифода аз фурсат қимати роҳгироро ба самти шаҳру навоҳии вилояти Суғд афзоиш додаанд. шароите надоранд ки онҳо масалан тавассути роҳгироҳи муқаррар гардида аз ҷониби ронандагон то ба 200 сомонӣ ба роҳ баранд. аммо ронандагон мегӯянд қимати роҳгиро ба самти вилояти Суғдро боло набурдаанд. бо нархи ҳамун чиқеле ки пеш ҳаракат мекардем ҳаминҷа мебурдем ҳамун хи бурдесем аз 100 то 130 сомон. агар хоҳишмандо бошам марҳамат мошинам ҳамунҷа 37-17 истодагӣ рафта ҳаминҳоро пурсем худатон. болоравии қимати роҳгирои мусофиркашонҳо ба минтақаҳо дар ҳолест ки дар тиҷорати сӯзишвории Тоҷикистон саҳнаи муқобил ба назар мерасад. дар чанд рӯзи ахир нархи сӯзишворӣ бахусус бензин то 1 сомонӣ поин рафта ва тоҷирон мегӯянд хариди сӯзишворӣ то ҳудуди 30% коҳиш ёфтааст. дар ҳамин шароит мешавад ки бо арзонтар шавад хеле хуб мешавад. бо хизматрасӣ мо дигар ба таври дигар хеле мисол дастафкунӣ ки мешавад бо мо арзон метавонем ки барем. мақомоти Тоҷикистон рӯзи 30 апрел 15 мавриди гирифторшавӣ ба бемории COVID-19-ро расман эълон карданд. бар асоси як дастур бозорҳои либосфурӯшии бузург дар кишвар баста шуда донишҷӯёни то соли сеюми таҳсили макотиби олӣ қабл аз вақт ба таътил фиристода шуданд. қаблан хонандагони мактабҳои миёна ҳам барои 2 ҳафта ба таътили тобистона рухсат шуданд.